ҳандаларам ҳамин ноҳияи ҷайҳуна ҷои якума ишғол кардагия дар масъалаи ширинишу пеш мебуромадагиш ҷайҳун хумсангир. Дигар ноҳияам аки нав уже фархор сар кардагия масъалаи нами ҳандалара буровардеса ҳандалаи хумсангир. ҳамин чиза буд дар фархорам кадесиям. Данғара, фархор, ҳамин чизам уже кишоварзу шинондесиям, шидесиям. ин меваи мақсади аввал мебуроя бузурда, баъди ин ки буд шуд харбузаи зард мебуроя колхозобод, баъди харбузаи зард ба лелнабод мебуроя метровка ширина. вақте ки нами туруш зиёдтара туруш баъд вазбиниш ширин мешава. айхе кам туруш набошаву сабук боша бемаза мешава. ин як сола як маротиба мешава дар ватани худамон тобистон фақат. аввалин дараҷа мазаша. мазаш ки ширин боша бо клиент миёад дуюм маротиба се маротиба харидорӣ мекунад. ин 3 та 10 сум сар мешава то 7 сум 8 сума донаш нарх гузорӣ кардагиам. алон бедору ягон чи намешава. барои чӣ ки бедору сифатш ганда мешава, мақсад ширин намешава. бедору бепору ягон маҳсулот намешава.